салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментария фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. мерседес б-класс аст бародаро. солиш 2008. сӯзишвориш бензини холӣ, кузов минивен, объем ДВД, коробка автомат, ҳолаташ бениҳоят хуб. мошин бародаро состояниеш бениҳоят зурай, мотор, коробка ходои ҳама 100%, ҳуҷҷат дора, утилизатсия. мошин бе ягон расходи камрия бародаро, фақат мешини ҳайр мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 55 000 сомон мегӯяд. касоне ки харидор бошед, рақамиро рӯи экранда занг занед. ва бародаро мошин наворам дорад ки 3 дақиқаи ҳама ҷош видео кардагӣ. кадоме ки телеграм дошта бошед, марҳамат силкаи телеграм дар комментария закрепит кардагӣ. метавонед ки даромада видеои мошини тамошо кунед. мошини состояниеш бениҳоят хуб бо нархи арзон фурӯхта мешавад. марҳамат рақамиро рӯи экранда занг занед. астраҷи караван аст бародаро. дар комментария бисёртар караван пурсида буданд. 90% мошинои видео бародаро караванои астраҷи ва астраиф ҳастанд. солиш 98 сол бародаро. сӯзишвориш бензини холӣ, кузов универсал, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ бениҳоят хуб. мошин бародаро мошини шаҳрай, ҳозираш да бародар дар нурубод омадагӣ ҳамиҷаи мошин. мошин то моҳи марта ҳуҷҷат дора, утилизатсиям дора, мотор, коробка ходои 100%, 4 дар электропакет. мошин бе ягон камрия бародар, фақат мешини ҳайр мекунӣ, кондитсионер дора, 100% кор мекунад. чӣ хеле гуфтем, мошин қарор дорад дар нуробод, нарша 55 та мегӯяд, бо савдо мешавад. касоне харидор бошед, рақамиро рӯи экранда занг занед. бародарони азиз, касоне ки билет дар кор боша, марҳамат билети арзон аз ширкатҳои русӣ уралхати бародаро, чӣ аз Тоҷикистон ба Русия, чӣ аз Русия ба Тоҷикистон, билетҳо бо нархи арзону дастрас аз дигар авиакасо фарқ мекунад. марҳамат касоне ки дар кор боша, рақамиро рӯи экранда ватсап ҳастай, метавонед ки муроҷиат кунед. бародаро бисёртар комментарияда караван пурсидем. марҳамат астраиф караван, солиш 97, сӯзишвориш газ бензин, кузов универсал, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 35 та мегӯяд, бо савдо мешавад. касоне харидор бошед, рақамиро рӯи экранда занг занед. ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар имо ё ки ватсап сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. каравани навбатӣ бародаро 96 сола, сӯзишвориши газу бензин, кузов универсал, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолати мошин нахаду. мошин қарор дорад дар шаҳри ҳисор, нарша 34 та мегӯяд, бо муомила дора. касоне харидор бошед, рақамиро рӯи экранда занг занед. ва бародарои азиз, хоҳиш мекунем ки дастгирия фаромӯш накунед, ҳатман лайк гузоред ва каналда подписатсия кунед. раҳмат барои дастгириятон. каравани дигар боша бародаро. солиш 98, сӯзишвориш бензини холӣ, кузов универсал, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хуб.
мошин бародаро крескаш тоза матои коробка ходовишам созе қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нарша 39 тамга бо муомилаи хуб дорад. касоне харидор бошед марҳамат рақамҳои рӯякунанда занг занед. мошини навбатии бародаро 97 сол сӯзишвориш газ бензин кузов универсал объёми 1.6 коробкаш механик. ҳолати мошин бародаро находҳое қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нарша 33 тамга. касоне харидор бошед барои маълумоти парраттар ба даст овардан рақамҳои рӯякунанда занг занед. ва бародари азиз дастгирия фаромӯш накунед, лайка каналда обуна шавед ва дар комментария фикрҳои худро нависед. каравани навбатии бародаро астрази караван аст. солиш 99 сӯзишвориш газ бензин кузов универсал объёми 1.6 коробкаш механик. ҳолатиш бениҳоят хуб. мошини тоза матои коробка ходовӣ ҳамаш 100% қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 67 тамга бо савдои хуб дорад. касоне харидор бошед барои маълумоти иловагиро ба даст овардан рақамҳои рӯякунанда занг занед. астради навбатии бародаро солиш 2003 сӯзишвориш газ бензин кузов универсал объёми 1.6 коробкаш механик. ҳолати мошин беҳтарин. мошина чӣ хеле мебинед бародаро крескаш беҳад тозаи матои коробка ходовишам 100% қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 67 тамга бо савдо мешавад. бародари азиз мошина чӣ хеле ки наварда дидед состояниш бениҳоят хубай. комментария нависед ки мошин арзандаи 67 000 сомон ҳаст ё ки не ва чӣ хеле мошине ки дар кор бошад нависед. видеои ояндада ҳатман навор мекунем. мошини навбатии мо бародаро мошини Корея аст ки бародарам мо хеле ширки реклама карда истодем. қарор дорад бародаро мошин дар Корея Hyundai Santa Fe солиш 2014-15 сӯзишвориш дизел 4 ведея бародаро объёмиш дай пробегиш бародаро 170 км. состояниш бениҳоят хуб. нархиш бародаро дар Корея $7600. барои маълумоти пурратар ба даст овардан рақамҳои рӯякунанда занг занед. бародаро аниқтарашда рақамҳои +82 метавонед ки ватсапашда занг занед ки нависе. бародаре ки дар Корея ҳастай ҳатман ҷавоб метиҳад. мошини навбатие ки бародаро дар Корея қарор дорад мошин маркаш Palisade аст. солиш 2020 бародаро сентябри 2020 комплектатсияш фулай. мошин бародаро як тарафаш задагаи ҳозир наварда мебинед. объёмоториш 3.8 сӯзишвориш бензин коробкаш автомат. мошин бародаро 4 веде аст. 7 ҷои нишаст дорад. чӣ хеле ки наварда мебинед. бари мошин бародаро задагаи ҳар дидар маебай метавонед ки мақсад алаш кунед. нархиш бародаро $13500. барои маълумоти пурратар ба даст овардан рақамҳои рӯякунанда муроҷиат кунед.
ин буд бардори якчанд мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шуморо моҳим мошин, хона, замин, квартира чизе бори фурӯхтан ёки реклама дошта бошед, дар имо ёки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва касоне ки Канада меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нави мо бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон аз дастгири ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгири шумо пешрави мо ҳастед. Хайр то наворҳои оянда.